2 октябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Давҳа бо вазири давлатӣ оид ба ҳамкории байналмилалии давлати Қатар, муовини раиси фонди Қатар оид ба рушд хонум Луълу Алхотир мулоқот намуданд. 2 октябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Давҳа бо вазири давлатӣ оид ба ҳамкории байналмилалии давлати Қатар, муовини раиси фонди Қатар оид ба рушд хонум Луълу Алхотир мулоқот намуданд. дар вохӯри масоили таҳкими ҳамкории Тоҷикистон бо муассисаи бонуфузи мададрасон баррасӣ гардид. Президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон давлати Қатарро яке аз шарикони муҳими тиҷоративу иқтисодӣ ва сармаягузории Тоҷикистон номида, бо итминон изҳор доштанд ки ҳамкории кишвари мо ва фонди Қатар оид ба рушд ба таври назаррас густариш хоҳад ёфт. ҷонибҳо оид ба сармаягузории Қатар ба соҳаҳои энергетика, саноат, кишоварзӣ ва дигар бахшҳои афзалиятноки иқтисоди Тоҷикистон табодули андеша намуданд. ҷалби сармояи қатарӣ ба лоиҳаҳои истихроҷу коркарди камданиҳои фоиданок, таъсиси корхонаҳои истеҳсол ва содироти маҳсулоти кишоварзӣ аз лиҳози экологӣ тоза ва оби мусаффои ошомиданӣ ба Қатар аз мавзӯъҳои суҳбат буд. аз иштироки сармаягузорони қатарӣ дар татбиқи лоиҳаҳои таҳкиму тавсияи зерсохтори сайёҳӣ ва саноати дорусозӣ дар Тоҷикистон истиқбол карда шуд. таъкид гардид ки таъсиси фонди муштараки иқтисодӣ ва сармаягузорӣ бо мақсади маблағгузории лоиҳаҳои афзалиятноки Тоҷикистон ба манфиати кор хоҳад буд. тарафҳо ҳамчунин оид ба дигар самтҳои ҳамкории ояндадор гуфтагӯи судманд анҷом доданд. дар ҳақиқат бисёр хушҳолем аз сафари президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ҷаноби Олӣ Эмомалӣ Раҳмон ба давлати Қатар. муносибатҳои дуҷониба байни давлати Қатар ва Тоҷикистон дар сатҳи олӣ қарор дорад. мо бисёр масъалаҳоро мавриди баррасӣ қарор додем, аз ҷумла дар соҳаи сармоягузорӣ, иқтисодӣ, рушди муносибатҳои фарҳангӣ. мо дар соҳаҳои мазкур аҳамияти ҷиддӣ хоҳем дод ва ҳамкорӣ хоҳем кард ки ба нафъи ҳарду кишвар хоҳад буд.